филми бадеии достони сиёвуш соли 1976 аз тарафи киностудияи давлатии Тоҷикфилм дар ҳаҷми 2 соату 54 дақиқа таҳия гардидааст. филмномаро Григорий Калтунов аз рӯи асари безаволи Фирдавсӣ Шоҳнома навишта, онро Борис Кимёгаров коргардонӣ намудааст. оҳангсози саҳнаҳои филм Ориф Маликов ва рассомон Шавкат Абдусаломов, Леонид Шпонико буданд. нақшҳои асосиро дар филм Фарҳоди Юсупов, Бимбулат Ватаев, Светлана Орлова ва Отар Киберидзе офариданд. ҳамчунин ҳунармандони зиёд монанди Дилором Қамбар ва Турахон Аҳмадхонов, Аслӣ Бурҳонов, Гурмиш Завқибеков, Алмаз Аскаров, Шамсӣ Қиёмов, Имонбердӣ Мингбоев, Маҳмадалӣ Маҳмадиев, Талгат Нигматуллин, Карлос Марадашвили, Феймен Юрнов, Валерия Суроватко ва дигарон нақшофарӣ намуданд. саҳнаҳои филм дар минтақаҳои хушманзари Тоҷикистон, махсусан дар талу теппаҳои шаҳри Исфара наворбардорӣ шуданд. тамоми саҳнаҳои филм бе ороишоти компютерӣ сурат гирифта, ҳама чиз табиӣ истифода шудааст. филм дар жанри таърихӣ таҳия шуда аз 2 қисм иборат мебошад. он дар шумори 4-гонаи камназир ва олитарин филмҳо монанди Рустам ва Суҳроб, Достони Рустам ва Ливои Оҳангар қарор дорад, ки мазмунашон аз рӯи Шоҳномаи Фирдавсӣ гирифта шудааст. мавриди зикр аст, ки дар наворбардорӣ шудани филми мазкур маблағи зиёд сарф шудааст. хатти сюжаи он аз меҳандӯстӣ ва тавонмандии Шоҳзода Сиёвуш қисса мекунад, ки муборизи роҳи ҳақиқат асту қурбони макру фиреб ва ноадолатиҳои замон мегардад ва билохира худро бо daстони хеш ба ҳалокат мерасонад. нахустнамоиши он моҳи сентябри соли 1976 баргузор шуд. филм соли 1977 дипломи асосиро дар 10-умин кинофестивали умумииттифоқии шаҳри Тошканд ба даст овард. ҳамчунин соли 1978 дар 5-умин кинофестивали мамлакатҳои Осиёву Африқо ва Амрикои Лотинӣ дар шаҳри Рига низ ширкат варзид, ки Борис Кимёгаров барои беҳтарин кори коргардонӣ, Шавкат Абдусаломов ва Леонид Шпонико барои беҳтарин кори рассомӣ барандаи ҷоиза гаштанд.